оши бурида ё ин ки дар баъзе манотиқ хуста дар хатло онро оталай бурида мегӯянд. Миёни дигар хӯрокҳои миллие ки ҳангоми таҷлили иди баҳор омода карда мешавад мавқеи хоса дорад. Аз он хотир ки ҳаракатбоние ки онро омода мекунад ҳар қадар зуоларо борик бурида тавонад, ин аз касбияти болои ӯ дарак медиҳад. Ва ин хӯрок аз лиҳози он хеле маҳбубу машҳур аст ки ҳангоми омода кардани оши бурида мо аз алафҳои тару тозаи баҳорӣ истифода мекунем ки ҳам аз лиҳози солимӣ хеле манфиатовар аст ба саломатӣ ва албатта маззаи хеле фарқкунандаву таъми лазиз дорад. Ва ногуфта намонад ки дар Тоҷикистон тақрибан 5000 гиёҳҳои шифобахш мероянд ки ин хоси на ҳар як кишвари кураи замин аст. آخه بردانی والله من توانستم. بردانی یعنی که من میتوانم بگم که من کدبانو هستم. حاضر میبینیم که من چقدر باریک توانستم.